салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза ман барои шумо аз Россия истода бо тариқи Wildberries ба Тоҷикистон заказ кардан ва ё ки аз Тоҷикистон истода аз Россия бор заказ кардана бо тариқи Wildberries барои шумо нишон метиҳам духтаро. Хеле осон шуд. Шумо метавонед ки якун барои наздикони худатон ягон тӯҳфаҳо заказ кунед. Шарт нест ки аз Россия ба Тоҷикистон равед, багажатонро пур карда падарка бардошта рафтан баям дигар ҳоҷат намондааст. Шумо метавонед ки фақат мобайни дар 5-10-15 минут боратона заказ карда дар мобайни як ҳафта аз Тоҷикистон гирифта метавонед. Wildberries ба медароим духтаро. Ини ман ҳозир инҷанда пункт видичи Россия указывает кадаги город Москва, Брест, Дежнёва. Анаминҷа поинон шанда стрелка истодааст. Анаминҷа зер мекунем. Добавить пункт видичи медароим. Пилюсака зер мекунем. Агар шумо ва шаҳри Душанбе наздик бошад, агар пункт видичи Душанбе указывает мекунед. Агар шумо дар шаҳри Хуҷанд бошеду Хуҷанд барои шумо наздик бошад, агар Хуҷанда вибер мекунед. Анин ҷои поискаҳошба ман менависам улица Камоли улица Камоли Хуҷанде 138. ин пункт видичи духтаро дар кӯчаи Камоли Хуҷанде 138 ба ҷойгир шудааст. Ҳар рӯз бевихадной аз соати 9 саҳар то 9 бегаҳа кор мекунад. Анин ҷанда полни информатсияш ҳаст. Шаҳри Хуҷанданда кӯчаи Камоли Хуҷанде хонаи 138 школ рӯбарӯи мактаби 4 Ленскии школа рӯбарӯи бозори Спитаминанда. Ан мехоҳ фотоҳоша указывает кадаги. Добавить это пункт видичи зер мекунем, сохранить мекунем. Тамом. Шумо метавонед ки акун ҳар чизе ки барои шумо дар кор бошад, агар шумо метавонед ки барои наздикони худатон заказ кунед. Например, вот это комплект, да? Просто корзинка добавить мекунед. Вақте ки корзинка добавить кардид, он уже корзинка меброд. Ва ё дигар чизое ки бо агар ки, например, вот крем для лицо. Ягон хебо крем мебинед. Ана корзинка добавить мекунед. духтаро, ана пеш аз ки ягон чизе ки харидорӣ мекунед, чхеле ки ман дар як видео лайфхака нишон дода будам шумо духтаро, фильтр зер мекунед, рубл за отзыв дар мегиронед, принимат мекунед. Ана инҷанда чхеле ки дидосед, ҳар як ҳамин таваре ки мехарид, аз ҳамин суми харидагитон вақте ки шумо отзыв мемонед бо 200 рубл шумо ва гашта пул мебиёд. Например, ин крем мегирем, агар 754 рубл ба мехарид, аз ин ки вақте ки шумо отзыв мондед 478 рубл шумо ва гашта мебиёд. Ана мехекада шумо метавонед ки бор заказ кунед аз Wildberries. Он одамое ки нав регистратсия шудан аз Тоҷикистон истода духтаро, вақте регистратсия ва номер мепурсан, номертон указывать мекунед, номертон ба сообщение мебиёд, код мебиёд, кода мегиред. Анҷои авитарка ки дидосед духтаро, авитарка ва медароим. баъди таваре ки заказ карда шудед шумо инҷа QR код истодааст. Анаминҷа ва мебиёд ки таваратон омадагӣ бошад, агар ман таварои ман уже омадагӣ рафта гирифтам дар кор. Да, готов к пункт видичи. Ана мехоҳ зангораки дар гиф, ин таваратон уже пункт видичи ва рафта ристагӣ шумо метавонед ки анамина гирифта. Так, ана инҷанда ҷоҳои паддержкашаш барои ки ягон таваратон брак равад ё ки таваратон возврат мекунед бошад, агар шумо ҳама саволтонро анамин техпаддержка ва нависта метавонед. Способ оплата. Анаминҷа ва плюс зер мекунед. Ман ҳозир карти Россия добавить кардаги шумо любой карти добавить кунед мешад. И ход Тоҷикистона карти Тоҷикира, и ҳам карти Россия добавить кунед мешад. Баъд ки сохранить мекунед, тамом. Таваратон корзинка ва мебиёд. Ами оформите зер кунед, агар уже тавар худаш автоматически оформит мешад духтаро. Вақте оформит кадосагинда ман ҳозир анамин крем оз ман Хуҷанда вай кардам ки указывает кардам 11 май ба Хуҷанда рафта мерисад. Имрӯз 25 апрел бошад, агар ана 25 апрел баша 11 май ба рафта мерисад. Хали дуртар доставкаш духтаро. Да, ничего страшного. Вообще-то лимит дода мешад ки до 16531 рубля шумо метавонед ки без предоплата заказ карда. Ана мехоҳ буд. Ана он нафарое ки дар Россия зиндагӣ мекунанд духтаро. Ани мо ҳамин як одатомо ҳаст ки вақти Тоҷикистон барафтем, аз Тоҷикистон бо ҳама чи бардошта мебинем. Оз ман барои шумо продуктҳое ки нишон метиҳам, шумо метавонед ки бемалол аз ҳамин Wildberries харидорӣ намоед. Қурут духтаро. Мо фақат агар Тоҷикистон равем, ависо ҳамин чизоя гирон мебинем. Савғова. Агар ки нархи ани Wildberries нархи бозори Тоҷикистон гирем, агар Wildberries ба фикри ман хеле арзонтар аст. Қуруда агар аз ҳамин бозори Панҷшанбе мегирам гӯед, агар нағзаша аз 100 сомон кам намегиред. Инҷанда озиш хеле ки дидосед 1 килош так 622 рубл. ба фикри ман инҷа арзонтар аст. И қурути Ӯзбекистон ҳай, и Тоҷикистон ҳай, и Қирғизистон ҳай. Шумо метавонед ки аз ҳамин продуктаҳо бо тариқи Wildberries харидорӣ намоед. ҳоҷати ён нест ки багажатонро пур карда амҷа то инҷа гирон бед. Босони так сумалак духтаро ман дусе бор харидам. маззаш ҳамон чи хел ки сумалаки ини мо ҳаст, мехоҳ аст. Так вот сумалак. вақти сезон нишанда хеле бисёр буд. Хеле бисёр одамо фурӯхтанд сумалака. баъд сумалаки Тоҷикистон гӯйдам мебурод, ини Ӯзбекистон гӯйдам мебурод. Ана баъд так орехи, да, вот орехи наборе. Ҳамаш анамин ҷанда доступна. Да, орехи наборе килограмма.
به فکر من اینجا ارزان تر است چیم از بازار خریده از همونجا بagaژ پر کرده اومدن. از اینجا خیلی ویگین است دختران. مرحمت استفاده برید.